салом дӯстони азизи ман, ҳама каса созен хубен, фарзандакотон хубанд, ҳаматон хушомадем ба канали мо. Видеои имрӯзаро тамошо кунед. 11 рӯз видео накардам хушрӯчои ман. Беҳад шуморо ёд кардам. Ҳазор раҳмат барои пурсидантон. Раҳмати маро сохт мекунед дар ватсапу дар комментария менависед ки чӣ ба видео намепардод. Камтар кор доштам. Война баргаштам, шумо дар видео мекунам беҳтарино. дастгирӣ кунед, ҳамон қабисёмаш мода видео мепардом. ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам, ай ҳаматон бозам миннатдорам. ҷада мо карабул рафта будем, шумо дар видео кардам, гуфтам шуморам тамошо кунед. бениҳоят як ҷои хушрӯ. духтарои хушрӯи ман иҷа Москва-рекай прогулка на теплоход нависен меброя. ҳамаи метрода ҳастай. мо соли 2021 рафта будем, бо ина нав рафтем хушрӯчон. ами ов чӣ хеле асаби одама ором мекуна. ман ова нағз мебинам, барои ҳам қадар рафтем. видеои шорс монда будам дар Ёсамин, пурсиден ина духтарако адресша гуфтам, кадомитон нарафтаем бирен ё ки рафта бошин ам бо бирем, қад фарзандакотон як рӯзи хуб бигзаронем. телефоном хушрӯчои ман пури видеоай. оли иншолло камкам ҳамаша мепартом, ки ҷои рафтагием ҳамаша мепартом. шуморам тамошо кунед. ман ки ҷое бирам дар фикри шумо ҳастам, барои ки шумо подписчикои беҳтарини маем. занак чхела иҷоза мешин ҳа одаморо мегирем, одаморо мегирем қатимо баъд мерем бо далш абро хуш омада. ози бай усуна мерем. духтарои хушрӯи ман имрӯз шумода боз ширкати нави туркии Эрсага тавсия метиҳем, ки анамия паҷоном кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. ширкати Эрсак беҳтарин ширкате, ки тамоми доруворӣ, косметикӣ, чизое ки средствое ки дар хонаи шумо дар корае, тамоми чиза дора. шумо метавонед ки будроен кор кунед, ранги намия паҷони ман маошои хуб бигирен ва кадоме ки аз 3 число то 8 числора регистратсия мешавад, 5 балл мекунен, шумо да билети Туркия, сафар ба Туркия па туҳфа мешавад. духтаракои хушрӯи ман, пас фурсат аз даст надиҳед. будроен қати апай беҳтарини ман кор кунед, ки бениҳоят наставники хуба, як забони ширин дора. кор кардан қатиш осоне. ман аллакай чандин маротиба ҳай рекламаш мекунам. бовар кунед, беҳтарин инсонае. ногуфта намона ки ай тарафи наставникотон вақте ки шумо регистратсия мешавед, 500 рубли урусӣ автоматӣ дар картаи шумо мегзарад. духтаро бениҳоят маошои хуб дора, сертификати ҳалол дора. дар Узбекистон ширкати Калон Шакшодан кора хубиш медонед дар чи ай духтаро, балотон намесӯзад, айзвания намеғалтен, шумо бисёр харид намекунед. инами 175 сомони тоҷикида харид мекунед, 2 та одама да тактон регистратсия мекунед, тамом. дигар ягон хариди маҷбурӣ надора, ягон расходи зиёдӣ надора. барои ҳамин қадар фурсат аз даст надиҳед. будроен кор кунед, маошои хуб бигирен ва кадоме ки кор кардан ҳам нахоҳад, барои зоб, барои гурда, барои миён, барои ягон чиз доғи рӯ, шумо да ягон дору мағз, ягон чи дар кор боша, марҳамат кунед, группашон да бидроен ё ки номерои болои экран да бинависонед, шумо да ҳатман роӣ мекунанд. лекин ман боварӣ дорам ки кор осонае, да шумо маҳқул мешавад. касе ай канали ман мерава, салом расонед, бениҳоят хурсанд мешам азизони дилам. Хеле фарқунда. дӯстони беҳтарини ман,
бозам мехоҳам миннатдорихма ба шумо бирасонам, ки видеои Ёсамина Хушрӯ тамошо мекунед. Я видеош худо дурӯғ накунад дар 10 рӯз 77,000 просмотр гирифта. Видеои шорсш музика ҳечи надора. Ёсамин худаш гап задагиай. Бовар кунед, ягон видеои маам хали нестай. Ма бениҳоят хирсан шудам. Гуфтам ки холаҷонаи духтари мара дӯст медоштиян. Ҳазор раҳмат ҳаматон. Дай ҳаматон миннатдорам. Канали марам дастгирӣ кунед. Як кас мега ки ҳами дастгирӣ мегӯй, дастгирӣ чия? Дастгирӣ ҳечи нестай Хушрӯҷон. Дастгирӣ шумо якта лайкай, як комментария хуб нависонданай, тамом. На пул мерава шумо, на ягон чиз. Просто шумо да осоне, ма да приятнее. Лайкои худона дариқ надорем, беҳтаринои ма. Занак хирсанд асти? Дорам Хушрӯ да я? дар иҷа бошад дӯстони азизи ман самбусаи кадугӣ тайёр кардам. Ман гӯштида кадугиро бисёр нағз мебинам. Инам хеле резонаки чарсаки Хушрӯ омад шумода видео кардам. Тарзи тайёр карданаш дар канали ма ҳастай, аллакай ҳамаи подписчикои ма тамошо кардагиян. Барои ҳамин қадар чанд боро ки мондагиям тайёркуниша намондам. Инам хеле духтаро, шумо чӣ ҳол дорен? Дар чӣ корубор машғулен? каникули фарзандотона чӣ хел гузарондестен дӯстони азиз? мо ҳам дами хонаву ягон ҷо мерем. Инам хеле дар ҳами ғарибӣ. Дар иҷа ош тайёр кардам. Ошам камтарак сафед омад, не ки бениҳоят ба мазза омад. духтарои Хушрӯи ма мегӯн ки ҳамин номи канал ма алиш кунам. Шумо чӣ мегӯен? Номи каналам соза ё ки алишиш кунам? Барои ки ҳами ҳама таҷичкаш дай бисёри овқати мара чӣ мекунанд? Канал ма путад мекунанд. Алиш кунам ё ки не? Барои ки худам дачота маъқул нашидестаи номи каналам. Мехоҳам ки ягон номи необичнияк бимонам, ки кам боша. ҳозирам хали таҷичка бениҳоят бисёр шудай. Подписчикҳо ҳар рӯз мегӯянд ки эфир кун. Рости гап ҳамин эфири мо айдронаш киштагия чӣ хеле ҳастай ки эфир кардан намешава вообще. Мегӯянд ки подписчик зиёд мекунӣ, чӣ зиёд мекунӣ мегӯянд. Не ки охир наметавонам шагирон када. Ки эфирам намекунам, бо ҳамин мардакам намефора чӣ хеле нак мега. Дигар паси эфир намегардам. Ҳаматон мепурсен духтарако, сабабаш ана мияй эфир накардан ма. Дар иҷа боша шакарова кадам, зелен кам будай, безелен хай безебаю бо кадам хӯрдем. Ана дар иҷа боша ролтон мегирам, фақат бинем хеле авқот мекунам, беҳад бамаззае. Шавҳарам дӯст медора, зирбакш гӯшт дора, ҳама чӣ дора. Баъд нами ролтоноша медозӣ, дамаш медозӣ, бениҳоят бамаззаак мешава. худованд нигаҳбонтон бошад. дар ки ҷое бошен, сеҳат саломат бошен. умед дорам ки видеои ма дар шумо маъқул шудак. лайкҳои худтона бимонен, фикрҳои хуби худтона бинависонен.
худо нигаҳбон то видеоҳои оянда азизони дилум. духтари ма ки ҷо омада қати дадаш мучкне ана нав сояшид нав видео хушрушид